باشی دنیا به قدر و قیمت آدما بسم تو به обору сум дора кашинай боло кадоми духтари ман маъқула яка сухан ки камбағал дар наметин бародар бои мазан ки хушбахтӣ дар корам месум боша ҳамаш меоя камбағал сухан накарда меҳмоно букашоя неки ма камбағал не билян неки боям нестам ай пушти яба имон да хонам ба ҷанга хистам гуфтану зебити нест мударозу цум парастай зангиш назан ту як мо мебини да дига дастай ма ошиқи бехабар ишқи поктану кинотай як мо зангиш назадам фаҳмидам да ким ки дотай ошиқи замона ҳамаш дуруғай бародар да духтар бовар накард то набаришта ки чодар ма ҳар рӯз бади чашмо мебинам азоби марда ба ошиқ як назар ки дунё бо вай чӣ кардай намехоҳ ғаму дард ошиқи аз ин дуно ту нагӯ ман бе ту мемонам танҳо бехабар намефаҳмӣ ғами маро худовандо халосам кун аз ин ғамҳо фарёди ишқ накун ғамота дару набар беҳуда азоб мекашӣ чашмота мекунӣ тар чӣ дар кораи қасухтан ғамота пинҳон кардан ура дига кас бурдак бо фикри ҳамура кардан ба худо беақлитӣ биқа виҷдони мардита чӣ дар кора ёдиш кардану бичашм резондан ма дига тоқатм намонда э худо чо кунам ошиқи ӯ ҳаром шидам дар мекуна ҷонам чӣ илоҷ дига охир ма да байни ғамонам ҳаққи мақоқ шидай нафас неста дар димоғам ба ӯ механдам тарафу мегам ма дӯст медорам хатои калон кардам тура интихоб кардам хатои ман да чӣ буд ошиқи ту ма шидам агар баргарди рӯзе мисли пештара нестам хирсандӣ накун дига да барат нестам хирсандӣ накун дига ки ман да барат нестам намехоҳ ғаму дард ошиқи аз ин дуно ту нагӯ ман бе ту мемонам танҳо бехабар намефаҳмӣ ғами маро худовандо халосам кун аз ин ғам намехоҳ ғаму дард ошиқи аз ин